ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТГ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хонаҳои нав рӯй кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, маромад сурат маълумотча дар WhatsApp имо экранмада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Бухтар, аз территорияи Рудакӣ ва территорияи Кӯлоб ва дигар тарафҳо аст ки бо нархҳои арзон аз ноҳияи шаҳри Тузам ҳастанд. ҳам замини фурӯшӣ, ҳам хонаи фурӯшӣ, ҳам квартираи фурӯшӣ. нархҳо сар мешаванд аз 45,000 сомонӣ. Инчунин хона аз территорияи Ваҳдат, яъне ки территорияи Варзобам ҳастанд. хоб курси имрӯза бошад 147 сомонӣ аст ки мо навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозки хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Якаи Ёқуб яка чандсола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва области қабул ва территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд. ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. шаҳри Бохтар, Хуросон, Уяли, территорияи Кӯлоб ва территорияи Восе, хоб Данғара, тарафҳои Калхозобод, Обшим 25та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонанд. бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. агар аз номи кадани мо гап занем боз скидка мекунанд. боз мошини майдаам дорад ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи Кортон ки аз ҷойнои хонатон рафта мегиранд. аз территорияи Москва ва Москва област бортона қабул мекунанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. беҳтарин компания грузоперевозка Якаи Ёқуб. маромад ба шумо тавсия метавонад. албатта нависе бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якм дачаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Ромид гуфтага аст лаби дарёи Кофарниҳон дар ҷош мегӯяд ҷойи беҳтарин. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ромид, лаби дарёи Кофарниҳон, боду ҳавои тоза, лаби обда. 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки дудар хона кардагӣ ҳастад ки об ва свет ҳастад. гирди хонаҳо полни маҳкам, хай ҳуҷҷатхона банияшам ҳастад. хона хай ремонтуш нопура ҳастад. инчунин ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. хона проектҳои навкати дудар хонаи калон 10 сотиқ замин, хай хона ҷои беҳтарина мегӯяд, мақсад ки ҷош бениҳоят буд ҳавои тоза. срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200,000 сомонӣ ки боз муомила дорад ё ки ба ягон мошинам алиш мешавад. варианти охтона пешниҳод кунед ки ба мошинам тем болоишам сум тем мошини қиматам дошта бошад, мошини қиматонам вариантона пешниҳод кунед. ин ҳамин рақамҳои мегафон ҳастанд ки 24 соат кор мекунанд ва дар рақамошон ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст доранд. алиш ба мошин нархаш сумкати 200та савдо дошта. хона қариб ки 75% тайёр аст. маромад бештар маълумотои пурра ва ниша аз рақамошон гирем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Рашт, қишлоқи Халқ Карф. обши маълумотои пуррашам мегирем. агар ки мо хато фаҳмида бошем, ноҳияи Рашт, қишлоқи Халқ Карф. 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастад ки об ва свет ҳастад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, оғул, гараҷ, аловхона дорад. ва инчунин дарахтони мевадиҳандаам ҳастад. хона бо ғишти пухтакати омода шудааст. шаҳр яъне ки ноҳияи Рашт, қишлоқи Халқ Арф. ҳамин хел маълумото ҳастад. ҳай шахсоне ки аз шаҳри мақсад ки аз территорияи Рашт хона ки мехаранд бо зангзани худатон пурсен. хона мега срочна фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб дорад. яъне 280 бо савдои хуб дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои расмӣ ҳастанд ки дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд ва рақамошонам промой кор мекунанд. шахсоне ки мехарад метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумот WhatsApp доранд ва рақамошонам кор мекунанд. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, об, свет, оғул, гараҷ, аловхона ҳамаш ҳастад ва дарахтони мевадиҳанда. бениҳоят мега срочна 280 маромад бо савдо мекунед. маромад занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки хона бо тамоми санъаташ. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар Дарёбод, яъне Чимтепа.
шаҳр Душанбе дарёбода, яъне Чимтепа хона ҷош мега беҳтарин. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки обшим хонаи қариб ки бигем 3 этажа хона аст, яъне 3 этажа хона 6 дар хона дорад ки тагиша мақсад ки ҷои подвал ё ки метавонед хонам кунеша. 6 дар хона якум дуюм баъд ҷои подвал дорад, метавонед бо мақсад ки мансарам дорад бо ягон проекти дига кунед. 6 дар хона ки дурни хона омега 240 квадратни метра. об ва свет ҳастай, ҳоҷатхона баня ҳамон дуруст аст ва берун дам астай. ҳам ҳоҷатхона баня дар дурни хонам аст, ҳам дар берунам астай. гирди хона пол неход маҳкам, хона бо тамоми чизи чорааш яъне фурӯхта мешавад. яъне хона ба тамоми чизи чорааш, телевизор, кондиционер, ремонтҳои сифати аъло бо мақсад сифатҳои аъло карда ремонти беҳтарин кардагай бо чизи чорааш. нархи хона мегӯяд 550 000 сомонӣ аст, боз муомила мекунем срочная. хай ҷошам ҷои нағза мегӯяд, мақсад ки бо хай занг занен, қачон суҳбат карда рақамҳои тисел ва ватсапам дора 550 муомила дора маромад тамос гирем. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочна аз шаҳри Бухтар. замин қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа дар совхози Файзали шӯъбаи якумда. ҳамагӣ 8.5 сотиқ замин аст ки қариб ки 5 дар хона ки фундаментош рехтагӣ тайёр, об ва свет аст, гидаш маҳкам аст. хона шаҳри Бухтар, совхози Файзали шӯъбаи якумда. 8.5 сотиқ замин, қариб ки 5 дар хона бо қатиш сангпанг ҳам хали овардагӣ тайёр аст. ду тарафи хонаҳо зайнита одамо зиндагӣ доранд, метавонед ки хонатона вардорин. хоб нархш мега 220 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад ё ки ба ягон хона яъне квартира карди аз шаҳри Бухтар алиш мешавад. ин хона дӯстон ин замин дар бозори Ҳоҷи Шариф ва бозори Фаровонда тақрибан қариб аст, яъне ки 2.5-3 километр роҳ аст, яъне ки наздик аст. дурни шаҳрда хела наздик аст. совхози Файза шӯъбаи якум. нархш мега 220 бо муомила мекунем ё ки ба ягон квартира аз шаҳри Бухтар бошад, вариантҳои алишӣ пешниҳод кунад, алишам мешавад. рақамоша мегафон 24 соат кор мекунад ва ватсап он дора маромад занг занем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне Ленинский район, Истиқлол 14. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ дӯстони азиз ки хона баня, 2 та ҳоҷатхона ва ватапаровоти обам дорад ки қатиш моторам дорад. 6 сотиқ замин, 3 дар хона баня, 2 ҳоҷатхона, об, ватапаровот ва моторшам қатиша. хона хонаи навсохт аст, яъне ки ремонтҳоам дорад. нархш срочна 250 000 сомон аст. ака хай чанқа арзон мекунам, ин наша нагуфтиян, фақат илтимос мегӯяд харидорои аниқ мегӯяд занг зананд. 250 рақамошу мегафон аст. кайси даки лозим аст маромад занг занем ва қачон мақсад маълумотҳои пурраша гирем ва суҳбат кунем. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, барои фурӯхтан, маромад сурат маълумот шуд дар ватсап имои аввале ки дар видео буд, ҳам дар роӣ кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартира қарор дорад ки срочна дар шаҳри Ҳисор, пеши мақсад ки стадион уфтагӣ аст ва пеши сомонӣ, яъне ҳайкали Харбуза. ҳамин хеле маълумотҳо аст. пеши стадион, пеши Харбуза, дар назди Харбуза. духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад, 53 квадрати метра, об свет аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дорад ва инчунин дом мегӯяд лифтам дорад. доми замонавӣ лифтам дорад. мақсад ки хай хона мегӯяд падъабой кардагӣ тайёр аст ва инчунин ҳоҷатхона банияш ҳамаш тайёр аст. ҳоҷатош мегӯяд 100%. хоб нархи хона мегӯяд 230 000 сомонӣ аст, боз муомила дорад ва рақамошон аст. мегафон шахсоне ки мехарем бо занг занем, маълумотҳои пурраша гирем. хонада уже айни ҳол одамо зиндагӣ дорад, тайёр аст. мақсад ки аст як хонагара мегӯяд духонага кардагӣ, яъне ки духонага асосӣ, духонагаш кардагиан, як хонага кушода 53 квадрат. хоб бисёр такрор мекунем. нархи хона мегӯяд 230 000 сомонӣ аст, камтар муомила дорад. 230 000 сомонӣ рақамошон аст. мегафон кайси дар квартира аз шаҳри Ҳисор лозим аст, маромад тамос гирем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, тарафи каротагии кӯчаи Ҷангалак, яъне ки аз дурни шаҳр берунтарак аст. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, каротагии кӯчаи Ҷангалак. 6 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ дӯстон аст ки хона яъне коробка аст. яъне ремонт хай мақсад ки надорад гӯя мешавад, барои ки хонада дар тирезаҳош часпондагӣ аст, яъне ки мақсад ки ремонт яъне кардан дар кора.
خب نرخش میگه 125 رسومانی هست دوستان عزیز که با خی قدشون معامله میکنن. خونه باز میگه که از درون شهر بیرونتر است. مقصد که طرف کاراتوگینسکی طرف جنگل خی با معلومات انیقش طریق تلفن میگیرن. نرخی خونه میگه 125,000 است برای که از درون شهر دورتر است بیرونتر است برای همین نرخش ارزونه. خب این همین رقمای صاحب شونه کسی که اینترس نباشه زنگ زنه و نشد حجت خونه و دیگه معلوماتش از خودشون گیره برای که نشد حجتش گفتگی نیست مرامت خریدار رو تماس گیرین. میگذاریم به هشتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی هست که قرار دارد در شهر دوشنبه در رایون سینو مایاکوفسکی دا دومی 21 دومی 4 ошона دومی 21 دو خانگاه کوارتیر هست که در سه ошона قرار دارد 40 کوادراتی متر آب سوی دارد حجت خانه آشخانه بانیا کوخنی ترمیز خب کوخنی گارنیتور و اتاپلیل و دیگر چیزاش قاعده‌ای است مقصد که مشکلی نمیکشین. شهر دوشنبه نویای سینو مایاکوفسکی دا دومی 21 دومی 4 ошона квартираи мо дар сеюмаш қарор дорад. خب نرخ کوارتیر میگه 370 تا باز معامله خوب داره خیر ремонт داره خیر همه شرایطش هست. کوخنی گارنیتور شما مثل اتاپلین همش قاعده‌ای بو میگه نشد سموش میگه اومده بینن معامله میکنیم. 370 تا سعودی دارد محرمات رقمش نست اینا تیسل شخصونی دکر اینترس نباشه زنگ زنه و معلومات گیرین. و دوستان عزیز از کدام شهر از کدام نویه قشلوق جایی که خانه زمین کوارتیر که لازم باشد التماس فقط در تگ ویدیو نویسین. اگر ما یافتیم در ویدیو آینده یعنی با شما پیشکش میکنیم فقط در تگ کامنت نویسین. اینچنین به خاطر مهنت ما یه لایک به پول دریغ ندارین زنین و اگر امکانات باشه نواری ما رو در دیگه سایت پادیسش کنین. میگذاریم بعد نهم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان. قرار دارد در نویه شهریتوس پیش مسجد جمعه نماز گفتگی است پایانی مکتبی 8 نویه شهریتوس پیش مسجد جمعه نماز و پایانی مکتبی 8 دو سوتیق زمین میگد 3 در خانه کردگی است حاجت خانه درشت بانیا کوخنی دارد گیداش محکم خانه میگد با چیز چورش کتی فروخته میشد خیر در همین خانه چیزی که باشد یعنی با چیز چوره افتاده است. دو سوتیق زمین 3 در خانه آب و سل گیداش محکم نرخش 180 تا میگه با معامله خوب دارد. کسی که از شهریتوس که خانه که لازم باشد مرا زنگ زنیم و معلومات پورش از خودشون گیرین. و دوستان عزیز تا آخر نوار تماشا کنیم با دیگه کوارتیره ها و زمین ها و دیگه خانه ها هم هسته که از دوشنبه و از دیگه جو از شهر وطن هم هسته با نرخ‌های ارزان فقط به خاطر که ما مهنت میکنیم همین یه لایک را التماس میکنیم دریغ نداریم زنیم و اگر امکان باشد نوار پادیسش کنیم. میگذاریم بعد دهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان. قرار دارد در نویه شوماسو یعنی که شهر دوشنبه نویه شوماسو اورینتیر دا نزدیک لیسه حربی گفتگی است مقصد با معلومات پورش میگیرین. دو خانگاه کوارتیر است که در دوی ошона قرار دارد 44 کوادراتی متر آب سوید است حجت خانه آشخانه بانیا کوخنی. خب در پیش دو میگد بزرگ مکتب باغچه صدیق همین چیزا هست خیلی نزدیک است. بزرگ مکتب باغچه نزدیک است خیلی خانه میگد یک حجره دو خانگاه کردگی میگد مسئله حجتش میگد مشکلی ندارد. نرخ کوارتیر میگه 320,000 رسومانی است باز معامله دارد. دوستان عزیز باز تکرار میگه یک خانگاه را دو خانگاه کردگی است ремонтش بهترین خیلی شرایطهای زندگی داره و جوش میگه جای خوب است. شهر دوشنبه نویه شما اورینتیر نزدیک لیسه حربی ошиб جوش نصب ده. کسی که معقول است کسی که اینترس نه رقمشون موندگی مگافون نه پویوندا میتونید زنگ زنید و معلومات پورش از خودشون گیرید و نوارات آخرش تماشا کنید. میگذاریم با 11ام کوارتیر فروشی. باز یک کوارتیر فروشی است که سروچنا قرار دارد در شهر بختار دا. کوارتیر قرار دارد در شبچراغ پیش صدیق مکتب نزدیک مقصد که لبی رود نزدیک. دو خانگاه کوارتیر است که در نهم ошона قرار دارد 63 کوادراتی متر خانه لیفت دارد یعنی خانه 70% میگه اومده است. یعنی خانه уже مقصد که قریب که تایور است ремонтش 100% ندارد. نرخ کوارتیر میگه 265 رسومانی است باز معامله دارد و رقمش است مگافون مقصد خانه ремонт شولی بود نیست و دو خانگاه نهم ошона 63 کوادرات موکی سه خانگاه هم کداتونه و لیفت هم داشته جوش جای نغزه میگد مقصد خیلی با وریانتتون پیشنهاد کنید در شب چراغ دبده رقمش مگافون زنگ زنید و لایک را فراموش نکنید نواری ما رو در ایمو واتساپ پادیسش کنید. میگذاریم با 12ام زمینی فروشی. زمینی فروشی نزدیک حولگی است دوستان. قرار دارد در شهر وحدت در نزدیکی مکتب گفتگی است سویبوش.
замин шаҳри ваҳдат назди мактаб яъне истиқлол дӯстони азиз ҳамҷадал қарор доштааст. 6 соти замин масоҳат дорад ки гирдаш маҳкам якта временка дорад. илтимос мегӯяд аввал маслиҳат кунем мегӯяд баъд занг замин мегӯяд қонуни ҳамаш 100% аст нашуд дигар чизош нархш мегӯяд 46 нашуд арзонаш ягон чи гуфтагӣ нест 46 сомонӣ нархш ва 6 соти замин якта временка гирдаш маҳкам. одамони коргара мегӯяд илтимос аввал қатъи хонагиҳо маслиҳат кунем баъд занг занем мегӯяд ноҳия истиқлол шаҳри ваҳдат назди мактаб да. خب رقمش 918 است کسی که لازم است مرا زنگ زنید و معلومات گیرین. این بود نوار امروزی ما تا ویدیو آینده خدا نگهدار همه